Ассалому алейкум подписчикои Саудотиҷа ва мухлисои бачаи ачкидор, ҳама каса ба дуруи азиз созен тинҷен саломатиётон хуб вақтотон хушай зинда бошӣ. Омади сразу як дона лайки бепала биҷиқ ва дар комментиера бинавис ки акай Саудотиҷа гапат надорам ё бинавис ки бачаи ачкидор гапат надорам. Ба дуруи азиз дар имрӯза видео мошинҳои фурӯшӣ хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзону мо дароӣ кардан. Оз мо барои шуморо бар дуруи азиз нархҳошона гап мезанем. Агар харидорам набошӣ дар ин нархи мисол хонаҳо ё квартираҳо харидор мешавед барое ки нархҳои арзон айсуни азиз. Фақат шумо дар видео лайк кунед, дар канал подписатсия кунед. Ай ҳамин канал мисол мошинаи хонаҳай квартира ягон рӯз мисол арзон мегелта. Ма видео мекунам, яке насиби шумо да боша, шумо занг мезанед мехаренеш. Дар канал подписатсия кунед, ки ки ма видеои нав кардам, телефони шумо да мерава. Баъд я реклама хонаҳои бепул да мегзарем. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. дӯстони азиз, компания якай рӯзи хила шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меёрам бар дуруи азиз. Ана мошиношуна мисол тамошо кардесен, мошинои комфорт, мошинои беҳтарин айсуни азиз. И яка мақсад хела шид ки да ҳами кор айсуни азиз одами хубай муомила мекна. Нархи граница бар дуруи азиз гарени арзон шудагиай. Фақат шумо бар дуруи азиз ҳами рақамҳо да занг бизанед. Да ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. Нархи граница гарени арзон шудаги айсуни азиз. Занг бизанед, мегӯянд ки номероро ай канали Саудотиҷа гирифтам ба шумо скидка мекна. ана ки бачаёча то охири видеоро тамошо кун, мумкин ҳафтум ҳаштум хонат да маҳқул шава. Бар дуруи азиз квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Зарафшон, домои ана Мастирок, духонага квартира дар даҳум этаж қарор дорад. Квартира ремонт кардагия чӣ хеле ки дидесен, обу свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. Квартираро вақти фурӯхтан термекс пардоҳош меиста. Мактаб, саддиқ, балниса, магазин, бозорча, донишгоҳ наздикай. Нархи квартирара 250 000 сомонӣ мега. 250 000 сомонӣ. И хеле нархи навора фақат дар ҳамин канал мебинӣ. Барои мардуи азиз подписатсия кунед. Марҳамат, ҳамин квартираи арзона метавонед ки занг бизанед, маълумоти бештара бигиред. Номерои расияш WhatsApp дора. як хонаи арзони дигара аз ноҳияи Ёвонҷон гап мезанем. Бар дуруи азиз марҳамат гӯш кунед. Хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Қулобод. 5 сотиқ заминай 4 дархона қатъи 2 калидорш кардаги дӯстони азиз. 5 сотиқ замин 4 дархона 2 та калидор. Ана як хонаш бар дуруи азиз ремонт доштай, се хонаи дигааш мақсад шикатур кардагиай. Обу свеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, ҳоҷатхона дора, гирди хона маҳкамаи дарвоза часпондагӣ, дарвозаи калони хушӯ часпондагӣ дӯстони азиз. Мактаб, саддиқ, магазин, балниса, масҷид наздикай. Бар дуруи азиз нархи хонара 240 000 сомонӣ мега. Хонаи фасони хушрӯне ки беҳтарин хона дар ноҳияи Ёвон дӯстони азиз. Ана се рақамҳои телефон шамондагиам барои маълумоти бештар дӯстони азиз да ҳамин рақамҳо занг бизанед. ин канали мо сохта шудагиа барои хонаҳои арзон, тракторҳои арзон, квартираҳои арзон. Бар дуруи азиз трактори фурӯшӣ Юмезе гуфтагиай. Трактори фурӯшӣ Юмезе солаш 1985, мотораш нав, коробкаш нав, 4 баллони нав задагӣ, рулаш гидравлика айсуни азиз, қатиш пулюк дора мега, ҳуҷҷат доштай. Адрес ноҳияи Воседа қарор дорад бар дуруи азиз. Тракторча нигоҳ ки чӣ состояниш зура бар дуруи азиз. Дар ноҳияи Восе қарор дорад, нарша 50 000 сомонӣ мега. Пули як мошини хечибек 50 000 сомон. Бар дуруи азиз нашод сумаш арзон мешава ва алишам мешава ба участка дар ноҳияи Восе болои сумето мега. номеро телефони яка ҳастай, марҳамат занг бизанед. яди хонаи арзон бар дуруи азиз охири видео да мондагиам бо диққат гӯш кунед. Бар дуруи азиз як кадай шаҳри Душанбе хонаи заминӣ ё квартира дар корай ай 65 микрорайон то Гарадока боша мешава. Хонаи заминӣ 3 сотиқ бар дуруи азиз боло боша мега ё дукомата квартира дӯстони азиз ай 350 то ана 400 000 сомона боша мехара. Мақсад хонаи заминӣ ана ё квартира ай 65 то Гарадока дӯстони азиз то чӣ хеле гуфтем ана 350 400 000 сомона мехара. کسی که بدروی عزیز همین جای گفتگی مثال همین نرخ داشته باشین همین اکده سرشنا زنگ بزنید. نمره تلفنش واتساپ هم داره.
мегзарем бар дураи азиз ба панҷум эълони имрӯза. касе ки ай шаҳри хуҷанд квартира дора, марҳамат гӯш кунед. як кадай шаҳри хуҷанд ё мисол ами наздикии хуҷанд квартира дар курай то 100 000 сомона боша мехара. сумаш бар дураи азиз тайёрай. касе ки мақсад ами нархда дошта бошед, бар дураи азиз срочно ами як када занг бизанед. номерои телефонаш ватсапам дора. мегзарем бар дураи азиз ба қызиқи видео гӯш кунед. як мошини арзона гап мезанем. Mercedes Benz солаш 1992 сӯзишвориш дизелай объем мотори 2.5 литрай, коробкаш механика. ҳуҷҷатош як сола утилизатсияам дора. бар дураи азиз адрес шаҳри Истаравшанда қарор дора. нархи мошина 35 000 сомонӣ мега. адрес бар дуро шаҳри Истаравшан. нархи мошин чхеле ки гуфтем 35 000 сомонӣ. марҳамат, номерои телефонош ҳастай, ана метавонед ки занг бизанед, маълумоти бештара бигиред. дар ин рақамҳо ватсапам дора. бар дураи азиз як квартираи арзони дигара гап мезанем. аз ноҳияи ҷайҳун марҳамат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун, пешина қамсангир, доми деэтажаи. бар дураи азиз духонага квартира дар якум этаж қарор дорад, 50 квадратай. ремонт чимёна будай, обу свеч мега ҳастай, уҷрatoш 100%, кухни дора. квартира ба чизи чораш фурӯхта мешавад. сӯни азиз мебел дора, стиралка дора, мисол бисёри чизош места. поёни хоб мисол ами домда поёнашда анҷомхонарам дорад. сӯни азиз мактаб, масҷид, магазин наздикай. нархи квартирара 190 000 сомонӣ мега. бар дураи азиз хеле гуфтем квартира дар ноҳияи ҷайҳун қарор дора. мақсад поёни ами домашда анҷомхонарам дорад. сӯни азиз нархи квартира 190 000 сомонӣ. номерои телефонош ҳастед, дар рақамҳо ватсапам дора. касе 8 эълона тамошо кардиса, комментияр да бинависа. бар дураи азиз бига ки ё акама тамошо кардисам. бар дураи азиз квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пеши бозори Корвон. ана духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 43 квадрат. сӯни азиз обу свеч мега ҳастай, ана сертификат ва техпаспорт дора. ба чизи чораш фурӯхта мешавад. сӯни азиз ягон камбудӣ надора. мақсад квартира зарур мондагиам барои амо фурӯхтесам. сӯни азиз нархи квартирара 385 000 сомонӣ мега. 385 000 сомонӣ. дута рақамҳои телефон шомондагиам. бар дураи азиз номерои поёнгиш ватсапам дора. барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. бар дураи азиз барои меҳнатҳои мо лайкҳоро абучхен. касе меҳмонен подписатсия кунед. дӯстони азиз домашний кинотеатр Пионер ай Россия овардагиай состояниш нав мисол состояниш нав панавай уқа истифода бурдагӣ нест. дӯстони азиз баланди тозаи хушуме хона ана чизе ки дар сурат ҳаст, мисол обши фурӯхта мешавад, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. нархш бар дураи азиз 12 000 сомонӣ мега. 12 000 сомонӣ. номерои телефонш бар дураи азиз ватсапам дора. занг бизанед, домашний кинотеатра бихаред. Пионер ай Россия овардагиай. касе ки дар ғарибиен, касе ки дар Россиян, бар дураи азиз худованд нигаҳбонтон боша. ана як квартираи арзон барои шумоай. квартира десен қарор дорад дар Россия, Туловский област, город Узловая, посёлка Партизан, ана улица Первомайская, доми дуэтажа, сехонага квартира дар якум этаж қарор дорад, 62 квадрат. сӯни азиз ремонтш миёнай, обу свет, отопление дорад. хеле ки мисол ана медонед, мисол отопление ам дора, обу свет ҳаст, отопление доштай. ҳуҷҷатош 100%, мактаб, садик, магазин, балниса, банк наздикай. ҳамсояҳои узбекам доранд. сӯни азиз хаятанимта тоҷикам ҳастай. бар дураи азиз нархи квартирара 1 926 000 рубл гуфтагӯ. 1 926 000 рубл. ба суми сомонии ҳисобкитобаш кардем 200 000 сомон мешавад. номерои телефонош ана ҳастай, дар ин рақамҳо ватсапам дора. занг бизанед, квартираи арзона аз Россия бихарем.
бардуи азиз мегзарем ба 11 элони имрӯза. Марҳамат гӯш кунед. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, пешина Қумсангир, ҷамоати 5. Як бор дига такрор мекунам. Хона дар ноҳияи Ҷайҳун, пешина Қумсангир, ҷамоати 5, 8 посёлка. 9 сотиқ замин, 3 дар хона кардагӣ, ову свич ҳаст, ҳуҷҷат 100%, бания анҷомхона ва ҷойи номпазӣ ҳам дорад. Чуни азиз, документош мега қоидавияй. бардуи азиз, нархи хонара 225 000 сомонӣ мега. 225 000 сомонӣ, хона дар ноҳияи Ҷайҳун, ҷамоати 5, 8 посёлка. номерои телефонош ҳаст бардуи азиз. барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. номери расияш WhatsApp ҳам дорад. бардуи азизам мегзарем ба 12 элони имрӯза. Марҳамат гӯш кунед. Як кадаи шаҳри Турсунзода ё шаҳри Ҳисор хонаи заминӣ дар кораиша то 200 000 сомона боша мехара. ҳозираш дар бардуи азиз 100 000 сомонӣ дора. мондагиша мисол ҳар моҳ шумода меспора. мактабаш бардуи азиз наздик боша мега. ханам хеле бачаё чай ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз ҷое ки мошинакҳои арзон, хонаҳои заминӣ, квартираҳои арзон норӯӣ кардан ҳаракат кардем, барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтем. фикр мекунам ки хеле нархҳои соз буд, маъқул шида боша барои дастгирии мо як дона лайки бепула биҷиқем. ва хона кадом хона шумода маъқул шид бардуи азиз, дар имрӯза видео бинависем, мисол кадом хона маъқул шид. ё мисол ягон хона маъқул нашида боша, бугӯ ки ака ягон хона маъқул нашид. хай мисол и видеои бардуи азиз мо мисол мебинӣ ки аз 2 рӯз пас бо видеои нав омодам, ягон хона туда маъқул мешавад. барои бардуи азиз каналда подписатсия кунед. ке ки ман видеои нав кардам, телефони шумода мераванд. подписатсия раҷиқидем, зангулачара бологӣ давонем бардуи азиз. ке ки ман видеои нав кардам, телефони шумода мерава. ай ҳамин канали ман ягон рӯз иншолло дар насибтон боша. мошинаи заминаи хона ё мисол квартираи мехарем. барои бардуи азиз лайк, подписатсияра фаромӯш накунед ва дар комментария то охири видеоро тамошо карда бошед, рақами 5 бинависед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.